ассалому алайкум бародарҷону мардуми ноҳияи ёвум. имрӯз акаим Абдулло бисёри одамо мешиносандаша қадр карда омадай барои дастгирии мо шумо бародарҷоно. Ака хуш омадӣ. саломат бошӣ. Акау додаро апау хоҳаро ба ҳамагон маълум аст ки охирон вақтҳо ку аз офати табиӣ баъзе аз шаҳру ноҳияи тоҷикистони азизамон ку осеб дидан. Ба ин хотир мо имрӯз омадем шаҳри ёвон ку шумо ҳам бетараф набошен. Навора ҳатман дастгирӣ бикунед, ҳатман лайк комментария падилица бикунед ки ҳар қадаре бошад ку навор ба тамоми тоҷикистониён ба тоҷикони ҷаҳон бираса. Яъне ки мо дар анамхе рӯзҳои сахтӣ бояд паҳлӯи ҳамдигар бошем. Дар анамхе рӯзҳои сахтӣ ман ёвонӣ ҳастам, ман кулобӣ ҳастам, ман хуҷандӣ ҳастам, ман ҳисорӣ ҳастам, дар умум ман тоҷикистонӣ ҳастам. Мега пароканда лашкар наояд ба кор 200 марди ҷангӣ беҳасад азор. Анаму якдилӣ, якдастагӣ, анаму якдигарфаҳмии мо шумо ки моро агар 10-11 миллион ам бошем дар тамоми ҷаҳон ку мешиносанд. Навора ҳатман бори дига мегум паҳн бикунед. Ина омадем шаҳри ёвон. Ташаккури зиёд ба шумо. ҳатман мо ҳам хостем ки саҳми худмонро бигузорем ва аз меҳмондории ана ҳамин мардуми ёвон ку миннатдор ҳастем. саломат бошед. افتخار من است از کوروش تا سامانی تاریخ من است در رگ من جاری است نور 1000 سال من تاجیکم زنده ام یک جهان بالا